Assalomu alaykum ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми ғариб, хубе созе ҳама каса. Боши одамое ки канали моро дастгирӣ мекунем ва нафарҳое ки бовар мекунем мо билет мегирем дар аэропорти Идамадет ва қарор дорем. Мақсад мо чӣ буд? Пас мебарем аз саволо шид ки лихтир дар кор ҳастай ё ки нестай. Хитон сайти Урал компания бидроен бинем ки вақте ки Аэросия не толка Москва, Аэросия ҳамаи шаҳрош вақте ки Тоҷикистон прямои рейс боша дихтир дар кор нестай. Бо баъди гапзанӣ ман худам ҳамон картинкаҳоро мемонам. Агар ки Урал компания боша ҳами прямои рейсда дихтир дар кор нестай. Морам гуфтем гапо ки ҳавои гап намезанам, ҳам чӣ раз заявид кардагиян ва мо шумода маълумот метем ки 2750 рубл низ дашто наспорен. Калом ки рейси прямои Пулов Хуҷанд Душанбе боша дихтир наспорен Урал компания. Агар ки Сомон Айр ёки Ютер дига самолёто боша аспоридан ҳатмияй ва вохудам картинкаҳошам мемонам тамошо кунем. Калом ки наёфта боша дар WhatsApp нависен, ма роитон мекунам. Вақте ки может ҳолатое шава ки представителам требоват куна ки дихтир ҳамонро нишон бидиҳем ки прямои рейсда Урал компания дихтир дар кор нестай. Мемонам бо далчи гап мекунем. Боше. Чӣ хеле ки ҳаматон диден дихтир прямои рейсда дар кор нестай, яъне ки толка Россия ба Тоҷикистон прямои рейсда. Агар ки Узбекистон боша, Узбекистон агар любой шаҳраш ки боша дихтир дар корай, фақат ки прямои рейсда дихтир дар кор нест. Ва чӣ саволо мешава? Охири вақтҳо саволо мешава мода ки ай Тоҷикистон то кӯдаки 6 соларо овардан мумкин нестай, мегӯянд ростай ҳами гап. Бале ҳами гап ростай. Чӣ қадр ки хитон медонед дар Тоҷикистон ҳамаи кӯдакҳоро то 6 соларо як бори дига прививка кардастиянд. баъди прививка кардан баъзеша дар кӯдакӣ прививка кардагиянд бо дуюмбора кардастиянд. баъди дуюмбора прививка кардан яъне ваксинатсия от галчия намуд вируси нав дуюмбора карда бошанд, баъди 60 рӯз документе ки получи мекунанд ба ҳавай омада метавонанд. ва ҳами мақсад типа карантин бори ҳисобшидагӣ барои кӯдакҳо ба гуфтаи хичон то 15 ноябр давом мекунад. Агар ки бо иҷозат додан бо мо шуморо хабардор мекунем. ҳозирашда мумкин нестай. ҳозирашда билет нахарен ки билетотон месӯзад. далчи барои нафарое ки мақсад аймо билет мехаранд, баъзеҳо гуфтем гапо ки то набинам бовар намекунам. Як видеои бародар мона ки худмон билет гирифта роҳӣ карда будем, бо барои шумо мемонем. Кадоме ки билетгир боша номеро дар комментария ҳастай, телефон куне. Агар возможност дошта боше биё аэропорт Амадет ва барои рейс Тоҷикистон касаи 88 барои Узбекистон 9096 бигире. Агар раҳтон дур боша номеро дар комментария ҳастай, телефон куне. Иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки чемаи дига авиакастода билетотона арзонтар бигирем. ва гуфтем гапо ки шуморо чанд авиакассара интересоват кунед ба парсем, барои ки ман худам ҳолатҳои шидагия мебинем ки дар тори билет 2000, 3000, 4000 мемонад. баъзе авиакассаҳо барои он 3-4 таша интересоват кунед, баъд билетона бигирем. боше. салому алейкум мардуми ғариб. ина мо билет дорем Тоҷикистон мерем насиб боша. омадем ҳамҷа бачако Абдулло гуфтани инсон будай. онша дурост куна. ин мардуми ғарибат хела дастгирӣ мекарда. ина дар зал аждани штагием. худованд онша дурост куна. омадем қоғазҳои духтур мона дар ҳамиҷа дар ҳами аэропорта дастгирӣ кард. дар ҳамиҷа гузаштем, духтур гузаштем, дар ҳамиҷа дастгирӣ кардагмон. ана билет мона гирифт. занг задем, билет мон гирифт. ана як 15-14 рӯз пеш билет мон гирифт 13000. ҳозир 18-20-21000 билет гирифтесиян мардум. худованд умша дурост кунад. хай дига чӣ бигум?
дастгириш кунен, ана подписатся кунен, лайк мунен. Короче, худованд уша дуруст кунад. Мехе мардуми ғариба дастгирӣ мекуна бачаҳо. худованд нигаҳбонтон боша. Майлиш ха, инами зал аждан штагем, гузаштем сарфоиз. Хоб. ва бахшиш ки дар ин видеомон дар бораи билетҳо гап назадем, барои ки видео дарози бад нашава. бисёриҳо моро мегӯянд ки чӣ ба ай программа билетхарида намегем дар видеотон ё ки нишон намедем. сабабаш дар ҳамиае ки ҳар як компания ба худаш сайт дорад, Урал, Ютер ба худаш сайт дорад. ва кроме это, короче, хакеро сайти подделкаша сохтагиянд, яъне ки сайти дуракиша машин чизкиша сохтагиянд, ки баъзеҳо дар Google мезананд, шояд сайти оригинали худаш неву сайти машинико бидроянд, билет оформид мекунанд, и то хакеро доступ да карташон меёбанд, и то билет оформид намешавад. ай ҳамин сабаб советон намедиҳем. так мо ҳам барои нафаро авиакартаҳо мегирем, барои чӣ вақте ки рейс отменен мешавад, мо ҷош даомпулава рад мекунем, ё ки соаташ пеш ё ки барвақт мешавад, мегӯем шумо ки дар аэропорт ҳамин вақта нашавем ки задел кашидагия ё ки барвақта мондагиянд. аз талиб паноҳи Аллоҳ, худованд ҳаматонро нигаҳдор бошад. бо видеоро поделиться кунем, миннатдор мешем. бошед. Он рассчитывал сэкономить, но потратил в итоге в разы больше. В попытке быстро и недорого купить авиабилеты Вадим стал жертвой мошенников. Аферисты создали точную копию сайта известного сервиса по продаже билетов. بلیت بچه‌ها گرفتن دادم با کامپیوتر. کجا همه ایرپورت؟ نه جای گرفتگیشن سوختن 2000 اگر کسی نفهم میسودم. همین رگون آدم نداره تو بدون برام. دا چوریم دیگه. و راستی یک خبر دیگر را رساندن بدم. نهاده یادم داد که آدمایی که واکسیناسیا کردگان چقدر که پیش میتونستن که واکسیناسیشون را نشون بدن بگذارن. واسه دیگر اجازه نیست. اگر یک بارم گذاشته باشه، دو بارم گذاشته باشه، شتریک کدام داشته باشه، ای سر دختر میسپریم بعد پرداز میکنیم.